фаъолияти корӣ ман ҳамкасбони худ агар барданам буд дар ҳамон гурӯҳе ки ягон нафар суст агар мехонӣ ва мекард қабул намеёмадӣ, соҳаи тандурустӣ ҳамин хел аст. Вақте ки бемор муроҷиат мекунад, табиб маҷбур мешавад ки то хонад. Вале аз ҳамон мутахассисоне ки дар ҳамин давраи хондан таҳсил суст фаъолият мекардан қабул мекардан, аз ҳамонҳо низ як мутахассисони барҷаста низ баромад. мо инро дар фаъолияти корӣ низ дидем. Як чиз аст ки вақте ки мо аз худи интернет истифода барем шаҳрвандо барои ташхиси худро гузаштан, ин нодуруст аст. Барои чӣ? Барои ки ҳар як беморӣ марҳила дорад. Табиб вақте ки беморро муоина мекунад, вобаста ба марҳилаи ҳамон беморӣ ташхис гузошта мешавад, табобат мекунад. ҳар як беморӣ мисол чанд марҳилае ки дошта бошад, вобаста ба марҳилаи беморӣ ва тарзи табобати дурусти худро дорад. Барои ҳамин Google ҳеҷ вақт вай муоина карда наметавонад, ҳеҷ вақт вай ташхис гузошта наметавонад ки ҳамин беморӣ дар кадом марҳила аст. Барои ҳамон Google табобати умумии ҳамон бемориро мебарорад. Яке аз гуфтаҳои хуб аст дар маданияти тоҷик ҳамин хел аст ки мисол мегӯям ихлос ва халос. Ман шахсан Google-ро истифода мебарам. Дар кадом ҳолат? Мақсаднок. Ростӣ ҳамин ҳафта як бемор ба ман муроҷиат кард, дар ҳамин итоқи корӣ будам ва гуфтанд ки ман аз моҳи сентябр ман ба ҳамин бемориам тамоми вилоятро гаштам, лекин ташхиси дуруст ҳеҷ кас надодаш. Ба дили ман нест. Ҳамин хел гуфтанд бемор. Вақте ки бемор ихлос накунад, ҳарчанд ташхис дуруст аст, табобат намешавад. Асос ихлос аст. Халқи маданияти халқимон ҳамин гуна аст. Ана баъд вақте ки ман бемора ва бемор зиёӣ аст, барои ки омӯзгор аст, зиёӣ аст, бисёр вай дорам, фаҳмиши баланд дорам, кунҷков аст. Вақте ки ман ташхиса гузоштам, унҷа вай рафта ки ин грипкови гуфт яъне дигар бемориҳои сироятӣ гуфта вай бечора маълимаро вай кардем. Ман гуфтам маълима, бемории шуморо тромбофлебит мегӯям. Тромбофлебита ман дар интернет дар Google задам, расмоша нишон додам, гуфтам маълима, ҳамине ки бемории шумо сар шида буд, чунин акс дошт, ман барои ки ташхиси шумо бемории шумо ин тромбофлебит аст. муддати шифоёбии бемории шумо 1-1.5 моҳро дар бар мегирад. Анават вақте ки ман ина ба бемор фаҳмондаму табобатро таъин кардам, натиҷаро дар муддати 1 ҳафта оҳиста мушоҳида кардам. Барои чӣ? Бемор вақте ки дид акса аллакай ихлос дод, гуфт дуруст ташхиси ман ҳамин аст. барои ки дар ҳақиқат ҳамин аксе ки шумо нишон додед дар дасти ман ҳамеша бог хӯрдам. Дар соҳаи тандурустӣ ҳамин хел вай аст ки мо 90% ташхиси мо аз суҳбат аст. Вақте мо 90% суҳбати кардем, аллакай мо 90% ташхиси вайро мегузорем. усулҳои ташхисие ки ба монанди мисол рентген асту, компютер асту, дигар чизо аз ино иловагӣ аст. Ино як ёрдамчии табиб аст. Тасдиқ кардани ҳамон ташхис. ҳозир чӣ хел шумо як савол додед ки мисол табиб метавонад ки аз бесаводии худ мисол як қисмати мисол ҳамон соҳаро ба қафо кашад. табибои мо, мутахассисои мо аз дониш хубанд, дониш доранд. Фақат баъзе ҳолате мешавад ки вобаста ба муҳите ки барои тарбия гирифтанд, аз одобу муошират бисёр вақт ҳамин беморо вай мекунад. дигар аз тарафи мисол ташхису муоинаи чизо вай мекунад. асос одобу муошират дар худи ҳамон табиб. як чиз ман шумода мегӯм, ҳамин сабабе ки мо Ҳасан Ҳусейне ин бениҳоят як вай баланд дорад. барое ки мо байни якдигар мо баҳс мекардем, бисёр китоб мехондем, аз донишгоҳ мебиромадем китобхона.
як зимни сад доштем. Дар зимни сад мо бисёр ҳамун зимни садро дӯст медоштем. Аз дохили китобхона мисол ин хел хаб шишта китоб хонданам ба фикри ман на он қадар ҳамон чизе ки мехонӣ ба худ мегирӣ. А вақте ки мо китобро якдигар қати як ҷумла мехондем, таҳлил мекардем, бениҳоят як чизи баланд мегирифтем. ва бисёртар мо кӯшиш мекардем ки ҳамин рӯз агар мо дарса тайёр кардем, кӯшиш мекардем ҳамон гурӯҳа ҷамъ карда ва ёдам нақл кунем. ҳам такрор мешид, ба мо мустаҳкамтар мешид, ҳам ва ё аз мо як чи меомӯхтанд. рости бале бисёр мутолиа кардани китобам ҳаст, ба мо ёрдам меояд. Ва инчунин мо вақте ки синфи 10-ро хатм кардем, ана 3 моҳаи таътиле ки буд, дар ҳамун 3 моҳаи таътил мо нуқта гузоштем ки мо бояд дарси иловагӣ аз фанни химия гирифтем. ин нуқта аз куҷо пайдо шуд? ин нуқта дар ҳамун сол модари ман бемор шуд. модари маро ҷарроҳӣ карданд дар беморхонаи медгарадоки шаҳри Душанбе. ва моро падар ҳамроҳи ҳусейн якҷоя ба шаҳри Душанбе хабаргирӣ ба аввалин маротиба мо шаҳри Душанберо дар соли 10 вақте ки мо ба медгарадок назди модарам рафтем, ва модарам ҳама шилангон мондагӣ давраи шикану дар дунию даҳон. баъд аз дасташон гирифтем, ман аз як тараф Ҳусейн аз як тараф дигар ба балкон баромадем. ва дар берун як бисёр як муҳити хуб буд, як муҳити диданӣ буд, барое ки ҳамин донишҷӯён бо халати сафеду бо чепчику маска неқоб бо беморон кор мекардану ин тараф мерафтанд, он тараф китобо дар даст, баъзе дар беседка нишаста китоб мехонданд. ҳамин муҳит ба мо бисёр таъсири хуб расонда. ва модарам гуфт ки хонем ба анами ҷо омада таҳсил кунад давом. ҳамин дар дили мо нишаст. мо то он дам дар хаёлмон набуд ки мо бояд табиб шавем. аз ҳамун нуқта мо гирифтем ҳамин касби табибӣ дар дили мо ҷо шуд. баъд мо омадем 3 моҳаи анани ҷавобӣ баъд аз хатми синфи 9 буд, синфи 10 буд ва якҷоя назди як омӯзгор ҳастем. омӯзгори фанни химия устод Исоев Меҳрибӣ. он кас мо то ҳозир мо эҳтиром мекунем, барое ки устоди аввалини мо ҳамон шахс аст. вақте ки мо рафтем, моро ростӣ дар қабули аввал ва ё ронданд аз хона. гуфтанд шумо намехонед. дар қабули аввал. ана баъдан хай мо гуфтем устод як даст. агар мо бетайёре омадем, баъдан моро ронд. баъд як соати 12 шаб ва ё лексия кардам, мо навистем. гуфтам ҳамина агар соати 8 дега хонда биём, ман ҷавоб. рӯи қариб як 8 саҳифа нависондагӣ, ҳар як катак ба катак нависондагӣ шур кардем. мо хондем. ҳамон вақт мо вай доштем, бародарам бисёр вай доштам, шуғл доштам дар ҳамин киштикор. ҳардуз коридагӣ будам. борон боридагӣ буд, бояд мо мулоим мекардем, нарм мекардем, ҷилдиам карда. дар дастомон теша, дар як дастомон дафтар. бояд ҳам нарм кунем, барое ки бародармон фармон додааст, бояд корна иҷро кунем. ҳам бо он дарсро бояд ҷавоб дем. ҳамин хел хонда, баҳс карда мо рафтем омӯзгорда ҷавоби устод монда. бисёр нақс қабул кардану, лекин боз ҳам ҳамин вайшон набуда, ки бовар надоштанд ки мо мехонем. а вақте ки мо дар муддати 16 рӯз фанни химияро аллакай нозукиаш раскӯ кардем, вақте ки дарсомон сар шид, устод моро барои нутқамон бурро шуда, барои ваҳму тарзамон аз дил нобуд шудан, дар синфхонаҳои мисол синфҳои 8, 9, 10 дароварданд, мавзӯъро доданд, гуфтанд дарс гузаред. мо нишастем, он устод шишдану мо дарс гузаштем. ба фикри ман бисёр ҳамин мисол усули истифода бурдаи анамон устод ба мо бисёр як такони ҷиддӣ миш талабу бузургӣ омӯз, обеҳ гузарад, рӯза давр.
мо хусусан ман ҳамин шеърҳоро ба донишҷӯ мегӯям. яъне ки ҳар касе ки кӯшиш мекунад, меҳнат мекунад, китоб хондан ин худ меҳнат аст. ҳар кас китоб хонда наметавонад. барои чӣ? барое ки хусусияти яке аз китобхонӣ ҳамин аст ки вақте ки мо китобро мехонем, инро хоб медиҳад. ҳар кас ба хоб ғалаба карда наметавонад. ҳамин аст тавоно буд ҳар ки дон. ҳеҷ кас наметавонад ҳамин корро кард. вақте ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз дар бораи як мавзӯъ, дар бораи як беморӣ менависонанд, дарҷ мекунанд, албатта дар оҷа пурра дарҷ карда наметавонанд умқи ҳамун мавзӯъро. дар китоб вақте ки мо мутолиа мекунем, дар соҳаи тандурустӣ ҳамин хел ҳаст ки ҳар як калима, ҳар як ҷумла ба якдигар бениҳоят зич пайваст. мо агар як ҷумларо хушуд дарк накунем, таҳлил накунем, дуюм ҷумларо мо на он қадар дуруст мефаҳмем. ҳатто ҳозире ки мо масалан китоби анатомияи одам мехонем, инро мо дар курси якум мехонем. то ҳозир мо ҳамон китобро такроран ба такроран мехонем, дар ҳамон ҷо боз мо як чиз дигар мефаҳмем. барои ҳамон он чизе ки аз худи китоб мегирем, ба фикри ман аз шабакаҳои иҷтимоӣ пурра ҳамон чизро ба худ намегирем.